Мехостам садои Худовандро бишнавам. Нидо омад ба нола ва тавбаи гунаҳгор. Гӯш бикун. Мехостам Худоро навозиш кунам. Нидо расид. Кӯдаки ятимро навозиш бикун. Мехостам дастони Худовандро бигирам. Гуфтам дастони афтодаеро бигир. Хостам чеҳраи Худовандро бубинам. Нидо омад. Ба чеҳраи модарат бингар. Хостам ранги Худоро бубинам. Гуфтам берангии орифонро бинигар. Хостам ба хонаи Худованд биравам. Садо омад. Қалби инсони мӯминро зиёрат бикун. Хостам садои нафаси Худовандро эҳсос кунам. Нидо омад. Садои нафаси ошиқи содиқро бишунав. Хостам Худоро дар арш бубинам. Нидо расид. Ба инсоне ки ба дастури Худованд ҳаракат мекунад бинигар. Хостам нури илоҳиро мушоҳида кунам. Гуфтанд аз пурхӯрию шиками сер фосила бигир. Хостам ба Худо бипайвандам. Нидо омад. Аз бақия бибур, ҳатто аз худат. Хостам сабри Худоро бубинам. Садо омад. Бар захми забони бандагон таҳаммул бикун. Хостам сиёсати илоҳиро мушоҳида кунам. Нидо расид. Оқибати гарданкашонро бубин. Хостам Худоро ёд кунам. Нидо омад. Арҳому хешонатро ёд кун. Хостам ки дигар нахоҳам